ҳамин намози ҷума меравӣ, ба номи Худо дилит як ором мешавад. Намедонам чӣ ба як ҳиссиёте ки ягон идааст, инам хеле фаҳмиде, одамо сарҷам мешаванд. Намешиносишона, лекин мисли бародар дар ҳақиқатан дар дили ҷо мекунӣ, фаҳмиди? Ҳамин мебинишона, фикр мекунӣ ки бародарот ҳастанд, як табассум кати, не? Ва ин ҳамин намози ҷума, ин ҳамин чишмада маъқул аст, да? Ҳамин кае ки наравӣ, дилит ором аст. Медонӣ ки меравӣ, ягон ҳамин фикри и дунё нест, да? Хулоса ин ҳамин хеле ҳамин фикри заҳматҳои хабарҳои ҳамин баду хуби ҳамин дунё дигар нест. Ҳамин танҳо худат ҳастӣ ва ҳамун Худо ҳаст ки ба ҳамун Худо муроҷиат мекунӣ, фаҳмиден? Субҳаналлоҳ, ба ҳар дамам ёр туӣ, субҳаналлоҳ, кушоиши кор туӣ. Субҳаналлоҳ, ба иззати кун фаякун, субҳаналлоҳ, муроди мақсади ҳар як бандаи мусулмонро ҳосил кун. Ин ҳамин чизоро ман бибим як чиз мекард. бовар кунед, дар ёд омудааст. Ҳар як мусулмон ба салому алайкум, ҷумо муборак чихе мегӯянд. Зиндаву сарвалом.